ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. чемпиони пешинаи вазни миёнаи UFC Дрикус ду Плеси боварӣ дорад, ки то охири сол аз Ҳамзат Чимаев реванш гирифта камарбанди худро бармегардонад. дар реванш ягон сюрприз намешавад, ӯ ба монанди якум муҳориба меҷангад, лекин агар нақшаи худро дигар гуна кунад, пас муҳориба барои ӯ хеле бад ба анҷом мерасад. мо ҳамаи чизро мефаҳмем. коре ки дар кор буд, ӯ ҳамон корро кард, то ин ки соҳиби камарбанд шавад ва барои ин чиз мо ӯро танқид карда наметавонем. акнун вазифаи ман ин хатогиҳоро ислоҳ кардан ва нагузоштан, ки Чимаев кори худро такрор кунад ва ӯро маҷбур кардан, ки бо қоидаҳои ман ҷангад. мо бояд як-ду чизро тағйир диҳем ва ҳозир мо ҳамин корро карда истодаем. ман барои ҷанг моҳи апрел омодаам. дар турнире ки моҳи апрел дар Майами баргузор мегардад баромад кардан мехоҳам. ҳозирашда рақиб нест, лекин ман тайёрам, ки муҳориба гузаронам ва баъд камарбандро баргардонам. албатта ман мехостам, ки рақиб Ҳамзат Чимаев шавад ва ман реванш гирам, лекин барои ман муҳорибаи навбатӣ аз ҳама муҳорибаи муҳим дар зиндагиам аст. ман камарбанди худро то охири ҳамин сол бармегардонам, гуфтааст Ду Плеси. хотиррасон мекунем, ки айни замон на Ҳамзат Чимаев ва на Дрикус Ду Плеси рақиби таъиншуда надоранд. ҳама намуд доруҳои гиёҳӣ бо сифати баланд, нархҳои дастрас ва дастафка ба ҳама шаҳрҳо аз ширкати Шифофармо, доруҳои гиёҳӣ барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои қавӣ кардани саломатӣ, витаминҳо ва шампунҳои гиёҳӣ, ҳамчунин ҳиҷомаи бепул барои муштариён ва боз асали бениҳоят фоидаовар паҳлавон, ки гардиши хун ва тестостерони шуморо хуб мекунад, хунукзадагиҳои баданро бартараф мекунад. барои маълумоти бештар ё ин ки заказ кардани доруҳои ширкати Шифофармо ба номерҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. ширкати Шифофармо дар хизмати шумо. шаби гузашта ташкилоти ACA ана ҳамин аксро нашр карда навиштанд, ки то 5 беҳтарин ҷангварони тоҷик айни замон дар ташкилоти ACA. ба фикри шумо кадоме аз онҳо аз ҳама зиёд шанс дорад, ки дар соли 2026 чемпион шавад, навиштааст ташкилот. ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем дар ин рӯйхат, Осимхон Раҳмонов ҷангвари вазни 61 кг, Фаридун Одилов ҷангвари вазни 93 кг, Ҳафиз Сакибеков ҷангвари вазни 66 кг, Искандар Маҳмадалиев ҷангвари вазни 77 кг ва Аъзам Ғаффоров ҷангвари вазни 57 кг. ба фикри шумо дӯстон, кадоме аз онҳо дар соли 2026 чемпиони ACA шуда метавонад? метавонед фикрҳои худро нависед. мо бошем мегузарем ба дигар хабар. менеҷери машҳури ММА Али Абдулазиз гуфт, ки Ислам Махачев муҳорибаи навбатии худро зидди Илия Топурия намегузаронад. барои фаҳмо будан, Ҷастин Гейҷи барои камарбанди доимии чемпиони вазни сабук меҷангад ва агар ки Топурия бо ӯ ҷангидан нахоҳад, пас Ҷастин барои камарбанди доимии чемпионӣ зидди дигар рақиб меҷангад. ана агар ки Ислам Топурияро шикаст додан хоҳад, пас ӯ худаш саҳна ва макони муҳорибаро интихоб мекунад. лекин муҳорибаи навбатии Ислам аниқ зидди ҷангвори ҳақиқии вазни нимёна мешавад, навиштааст Абдулазиз. ва дӯстон, аз рӯи нақша дар ҳақиқат ҳамаи кор бояд ҳамин гуна шавад. Топурия чемпиони доимии вазни сабук аст ва акнун дар вазни ӯ чемпиони муваққатӣ Ҷастин Гейҷи пайдо шуд ва Илия бояд ки зидди ӯ ҷангад. ана Махачев бошад, камарбанди худро бояд ки зидди довталаб ҳимоя кунад. лекин чӣ гуна ки медонем, UFC на ҳама вақт аз рӯи шартҳо кор мекунанд. барои ҳамин интизори хабарҳо мешавем ва мебинем, ки рақиби Махачев кӣ мешавад. оиди Топурия бошад, пас мураббии ӯ боварӣ дорад, ки дар вазни сабук барои шогирдаш ягон рақиби хатарнокро намебинад. ҳатто Арман Царукянро рақиби осон мешуморад. Илия Арманро рӯҳонӣ хаста мекунад. Арман кӯшиш мекунад, ки текдан гузаронидан муҳорибаро ба замин барад, лекин ӯ ин корро карда наметавонад ва рӯҳан шикаст мехӯрад, чунки ин ММА аст, на ин ки гӯштин. дар ин ҷо боз ба ту зарба мезананд. Арман дар сатҳи Илия нест, гуфтааст мураббии Топурия. ногуфта намонад, ки чанд муддат пеш байни Арман ва Илия муноқиша шуда буд ва бисёри мутахассисон боварӣ доранд, ки дар вазни сабук маҳз Арман барои Илия рақиби вазнин шуда метавонад ва яке аз онҳо Дмитриус Ҷонсон аст. баъди оне ки ман бо Арман тамрин кардам, гуфта метавонам, ки агар ӯ зидди Илия Топурия ҷангад, ба фикри ман ӯ ҳамаи чизро дорад, то ин ки Топурияро шикаст диҳад. Арман бояд ки зидди ғолиби муҳорибаи Гейҷи ва Топурия ҷангад. ман фикр мекунам, ки маҳз Арман Царукян дар вазни сабук аз ҳама шанси беҳтарин барои шикаст додани Топурияро дорад, гуфтааст Ҷонсон. дӯстон, худи шумо чӣ фикр доред, ки дар вазни сабук Илия Топурияро манъ карда метавонад? оё Арман Царукян ин корро карда метавонад ё не? метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.